То бозии ниҳоии ҷоми ҷаҳон як рӯз боқӣ монд. Дастаҳо омодагии хешро ба ин наварди сол идома медиҳанд. Тими якачини Хорватия бо ҳайати нопурра машқҳои хушоди худро дар назди намояндагони васоити ахбори оммат доир намуд. Ин даста дар даврони истиқлолияти Хорватия ки ба соли 1991 рост меояд, бори аввал ба бозии ниҳоии ҷоми ҷаҳон роҳ ёфт. Дар гузашта хорватҳо соли 1998 мақоми сеюмро касб намуда буданд. Баъдан ду дафъа онҳо рақобатҳои хешро дар марҳилаи гурӯҳӣ ба анҷом расониданд. Баромади ин тимро коршиносон падидаи наве дар футболи муосир медонанд. ҳар як навраси хорватӣ орзу мекунад ки дар тими миллӣ бозӣ намояд. Дар кӯдакӣ ман ҳамеша дар фикри бозӣ кардан дар тими миллӣ будам. Билохира орзуям амалӣ шуд. Бароям ифтихор аст ки мо дар финали ҷоми ҷаҳон бозӣ мекунем, мегӯяд Иван Ракитич. барои ин даста рақобат кардан бо Фаронса кори осон нахоҳад буд, зеро дастаи Дидие Дешамп 2 сол қабл аллакай дар финали ҷоми Аврупо бозӣ карда буд, дучори бохт шуд ва ин қадами дигар барои муваффақ шудан аст. Дар ҳайати ҳар ду даста футболбозони ҳунар меварзанд ки дар дастаҳои мухталифи аврупоӣ узви як тиманд. махсусан Иван Ракитич ҳамроҳ бо Самуэл Юмтити ва Усмон Дембеле дар Барселона ҳунарнамоӣ мекунад, вале ба ақидаи ӯ ин ягон рабте ба ҷараёни бозӣ нахоҳад дошт. ман бо Самуел дар ҷараёни ин мусобиқа суҳбати тӯлонӣ надоштам. Танҳо ба ҳамдигар муваффақият таманно кардем. онҳо бозингарони дараҷаи олиянд, аммо дар майдон ҳини ҳунарнамоии тимҳои миллӣ мо ҳарифони ҳамдигарем. Ба ин хотир дар майдон танҳо рақобат аст. бори аввал нест ки дар финали ҷоми ҷаҳон ду дастаи аврупоӣ бо ҳам рақобат мекунанд. 12 сол қабл дар ҷоми ҷаҳонии Олмон ва 8 сол пеш дар Африқои ҷанубӣ мунтахабҳои Олмону Италия ва Испанияу Голландия барои ба даст овардани ҷоми ҷаҳон мубориза бурда буданд. дастаи мунтахаби футболи Хорватия омодагии худро ба бозии финали ҷоми ҷаҳон 2018 бо мунтахаби Фаронса идома медиҳад. дар ҳайати дастаи мунтахаби мазкур ҳамаи бозингарон метавонанд ба дастаи худ кӯмак намоянд, аммо дар тамринҳои ин даста ки дар яке аз майдонҳои назди варзишгоҳи Лужники ҷараён дорад, баъзе аз бозингарони тим ширкат надоранд. вале қаблан Иван Ракитич муҳофизатгари тими мунтахаби Хорватия ба суоли хабарнигорон дар нишасти матбуотӣ ҷавоб гуфт ва иброз кард ки ҳамаи ҳайати даста метавонад дар бозии муҳиму ҳассос дар ҳайати дастаи мунтахаби мазкур ширкат бикунад. бобо Холмурозода, Акрам Калонов, махсус барои барномаи хабар аз шаҳри Москав.